идомаи хониши бадиии романи вафо. боби 12. эшелони ҳарбие ки 12 рӯз пеш аз ин аз сталинобод баромада буд, дар шаби 13 ба хати ҷабҳа расид. ҷанговарон ба як нимстансияи бекасу нимхароба ки дар торикӣ хеле ваҳмангез менамуд, аз вагонҳо фаромаданд. пас аз он ки паровоз вагонҳои холиро баргашта аз истгоҳи қатора гирифта бурд, истгоҳ бадтар аз аввала харобазор намуд. аскарбачаҳо ба чор тараф ҳарростанон нигоҳ карда, ягон хонаи чароғдор ё ягон сиёҳии одамеро меҷустанд. ба болои ин шамоли хунук, ки аз тарафи шимол мевазид, гупгупи гоҳ паст ва гоҳ баланди тӯбпарониҳоро ба гӯш оварда мерасонид. немисҳо дар кадом тараф бошанд? пурсид нозири камаровӣ, ки дар паҳлӯи сафар рӯяшро аз шабода гардонида меистод. мегӯянд, ки дар ҳамин тараф. ҷавоб дод сафар ба тарафи шимол ишора кард. набошад ин боди хунук ҳам аз они ҳамонҳо гӯед? гуфт нозир ва боз илова намуд. ҷавоне ки кӯҳистониҳо мегӯянд, каси бадро нафаси бад ҳамин аст. дар ин дам фармондаи взвод лейтенанти хурд Харитонов сафарро ҷеғ зад. сафар ба назди вай давида рафт. шумо муваққатан ба ҷои ман мемонед. то ба қисми таъиншуда расида намон, ҳамаи ҷавобгарии взвод ба зиммаи шумо. фармони лейтенант Асмухин ҳамин аст. итоат, рафиқ лейтенанти хурд, ҷавоб дод сафар. ман дар ҷои Асмухин мемонам, гуфт Харитонов. Асмухин ҳозир ба вакили қисми навамон меравад. лейтенант Асмухин бо вакили дивизияе ки ҷанговарони тоҷик ба ихтиёри он омада буданд, ба мошин савор шуда ба штаб рафт. аз мобайн 1-1.5 соат нагузашта, ҷанговарон ҳам бо сардории Харитонов ба роҳ даромаданд. то қароргоҳи он дивизияе ки ҷузви томҳои навомада бояд ба вай ҳамроҳ мешуданд, қариб 25-30 километр масофа буд. роҳ аз борони зуд борандаи фасли баҳор чунон лой шуда буд, ки пои кас ба замин мечаспиду қадаммонии душвор мешуд. ба болои ин яроқу борхалтаи аскарӣ, ки 1 дақиқа ҳам аз китф намефаромад, қадаммонии ҷанговаронро боз ҳам душвортар мекард. ин қадар чорхез кардан чӣ лозим? моро кӯ ягон кас пеш накарда истодааст. ба дадабой нолид Мамараҷаб, ки ба обу арақ ғутида буд. ҳа, Мамад, тои емхӯрӣ камкор бар ин дарав ба обу арақ ғутидӣ? гуфт дадабой аз рӯи одати ҳарвақта номи Мамараҷабро кӯтоҳ карда. аз ту ягон бор одам гапи дурустам мешунида бошад? гӯё ранҷида гуфт Мамараҷаб. охир худат доимо тири ҷувоз бар ин менолию меноли ҷура. бадтар ба асаби Мамараҷаб расонида гап мезад дадабой. дар ҳамин ҳангом аз пеш фармон дода шуд. калонтар қадам монед. ана, гуфт дадабой боз ба Мамараҷаб. ин ҳам аз ношукрии ту. дадабой ба таъназаниҳои худ нигоҳ накарда, боз ба ҳарфзанон ғиҷидаю пешпо хӯрда поймонии Мамараҷаб раҳмаш омад ва зуд аз китфи вай милтиқашро гирифта ба китфи рости худ овехт. ин корам маъқул будагист, ошно? гуфта пурсид вай. вақташ ояд, мо ҳам қусурашро мебарорем додар. бо оҳанги миннатдорӣ ҷавоб дод Мамараҷаб. дар устави аскарҳо ҳам ҳамин хел навишта шудааст. боз гуфт дадабой. аскар ба аскар ҳам ҳомӣ ва ҳам балогардон аст. бо ҳамин қадамзании тези аскарӣ ҷанговарон ними шаб ба обу арақ ва лӯй ғутида ба маҳалли таъин шуда расиданд. ин маҳал майдоне буд дар мобайни бешазорони калон. аз даруни бешазор гоҳ-гоҳ садои гуфтугӯи одамон, садои мотори мошинҳо ва ғайра шунида мешуд. ин ҷо истгоҳи хоҷагиҳои ақибгоҳии дивизияи полковник Лютников буд.
лейтенант Асмухин, ки аз Сталинобод сардори эшелон таъин шуда буд, аз ҷанговарон пештар ба назди фармондеи дивизия омада, дар бораи ҳайати ҷанговарон, тайёрии ҷангии онҳо ҳисобот медод. дар сангар, ки Асмухин ба он ҷо омада буд, ғайр аз ӯ фармондеи дивизия полковник Людников, ки марди миёнақади сину солаш қариб ба 40 расида, ҷусааш калон, чашмонаш зарчатоби ҷиддӣ, пешонааш се-чор рахи ожанг дошт ва боз як подполковник ва як майёр ҳозир буданд. дар пеши онҳо, дар рӯи мизе, ки аз тахтаи яшикҳо сохта шуда, пойҳояш ба замин гур карда буданд, харитаи топографӣ паҳн карда шуда буд. ҳамин тавр, рафиқ лейтенант, гуфт полковник пеш аз ҳолпурсӣ аз лейтенант Асмухин ва сари худро ба рӯи миз хам карда ба харита чашм андохт. одамони ҷангдидаро дар ин вақт якбора кӣ ба ҷанг пеш бурда метавонад? Рафиқ Камидив бо кадом як мулоҳиза гуфт подполковники қадпаст мӯйлаби дарозу сияи худро тоб дода. полковник пешонаашро чин карда ба подполковник нигоҳи қаҳролуде кард. агар ин ба маънои савол бошад, гуфт полковник бо овози ғафз, ҷавобаш равшан, ману шумо пеш мебарем. охир немисҳо ба муқобили мо аскарҳои яккачине доранд, ки Европаро зери по карда омадаанд. боз фикри худро такрор карда гуфт ҳамон подполковник. оё мумкин аст бачаҳое, ки ҳанӯз бӯи борудро нашомидаанд ва ба балои ин 15 рӯз ин ҷониб дар роҳ ҳастанд, якбора ба ҷанг дароянд? шумо ҷангҳои назди Москваро надида бошед ҳам мумкин аст омӯхта бошед. аз якчанд китоб хонда, дар якчанд лексия низ шунида будам. Рафиқ Камдив, агар қувваи ҳофизаатон шуморо фиреб надиҳад, ба хотир оваред, ки немисҳо дар остонаҳои Москва на танҳо аскарҳо, инчунин дивизияю армияи қадрии яккачини дар Европа овоза бардоштаро ҷамъ карда буданд. онҳоро кӣ зада торумор кард, медонед? сибириҳо, ҷавоб дод майёр. на фақат сибириҳо, панфиловчиёни аз Осиёи Миёна омада, саворагони туркман, узбек, тоҷикро намегӯед? полковник ҳар бори ном гирифтани ин қисмҳо бо нӯги қалами дар дасташ буда, ба рӯи миз зада мемонд. ман албатта хоҳиши ба қарордоди шумо эътироз баён кардан надорам, лекин талафи беҳуда ба зарари худамон. боз мегуфт подполковник. агар фармондеҳ моҳир бошад, ҳеҷ гоҳ одамони вай беҳуда талаф намешаванд. фармондеҳи дивизия кинояомез ҷавоб дода, қаламро барои харита партофту аз ҷояш хеста рӯрӯи хона роҳ рафт. дигарон ҳам рост истоданд. ба гапҳои дигар овора шуда, кори асосиро фаромӯш накунед. хуш, рафиқ лейтенант, ба Асмухин муроҷиат кард полковник. лозим меояд, ки ҷанговаронатон бе истироҳат ба ҷанг дароянд. оё онҳо ба ин тайёранд? 7 моҳ барои ин тайёрӣ дидаанд, рафиқ полковник, ҷавоб дод Асмухин бо эътимоди комил. бисёр хуб, 7 моҳ дар замони ҷанг муҳлати кам нест. гӯён полковник дар рӯи харита бо қалами сурх якчанд аломат гузошту боз ба гап давом кард. дур рота ба шумо, майёр Максимов. мудофиагоҳи ман ҷои серхатар аст, рафиқ Комдив. дур рота камӣ мекунад, гуфт майёр Максимов. полковник сар аз болои харита набардошта гуфт. кифоя аст. аз қувваи бисёр дида маҳорату ҳунар зуртар аст. 3 рота ба шумо, подполковник Харламов. хуб, рафиқ Комдив, ҷавоб дод Харламов. полковник Людников ба соаташ нигоҳ карду баъд ба ҳарду фармондеҳони полк амр дод. соат 3 то соати 6 пагоҳ одамонро ҷобаҷо карда бо ҳамаи чизҳои зарурӣ таъмин намоед ва пеш аз ҳама хуб сер кунед. аз субҳ ба ҷанг медароем.
немисҳо набояд як қадам ҳам пеш раванд. маҳалли дидбонии ман ин дафъа дар хатти полки шумо мешавад, майёр Максимов. соати 7 дар он ҷо мешавам. итоат, рафиқ комдив, ҷавоб дод майёр Максимов. рафиқ лейтенант, ба осмухин муроҷиат кард полковник. шумо бо ротаи худ ба ихтиёри полки майёр Максимов меравед. хуб, рафиқ полковник, гуфт осмухин. хайр, муваффақият ёратон бошад. то дидан. полковник бо осмухин ва командирони худ хайрухуш карду ба берун баромад. аз паси ӯ Максимов ва Харламов ҳам баромаданд. командирони полк барои аз ихтиёри осмухин гирифтани ротаҳо одамони худро ба вай ҳамроҳ карда, худашон ба хатти пеш роҳ гирифтанд. ана ба хатти пеш ҳам расидем. акнун ин тарафаш чӣ мешуда бошад? гӯён дадабой ба нозири камаровӣ, ки дар шафати вай ба сангар дароз кашида буд, муроҷиат кард. акнун ҳамон даҳанкалониҳое, ки дар Сталинобод карда будӣ, дар амал нишон медиҳида, бачамард, ҷавоб дод нозир. хуб шудааст, гуфт дадабой бо калонгирӣ остинашро барзада. кани ягонтаи ҳамон немис ин сутар биёяд, ман тайёрам. ҳаво абр буд. дамидани субҳ он қадар маълум намешуд. тӯпу туфангпарониҳо чандон дар авҷ набуданд. танҳо аз даромадгоҳи чакалакзори калон, ки дар байни он ва мавқеи мо як сой мегузашт, дар ҳар замон садои тирандозии пулемёти станокӣ шунида мешуд, ки овози вай ба табли таранг монандӣ дошт. он ҷо мавқеи немисҳо буд. немисҳо 3-4 рӯз ин ҷониб аз ҳамон сӯ болои ҳам ба ҳамла гузашта, мехостанд хатти мудофиавии моро рахна карда пеш раванд. дивизияи полковник Лютников дирӯз вазифадор карда шуда буд, ки пас аз бо қувваи нав пур кардани ҷувзу томҳо на танҳо мавқеи худро мудофиа кунад, балки инчунин немисҳоро аз маҳалли ишғол кардаашон зада дур андозанд. ҳангоме ки аввалин аломатҳои ба ҳуҷумгузарии ҷузвитомҳои мо, тӯпу минабётпарониҳо акнун сар шуда буданд, баъзе ҷанговарони нав ба ҷанг омада, беихтиёр ба тарсу ваҳм афтода, ҳар кас ба таври худ паноҳгоҳе меҷуст. як кас ба як кунҷи сангар лонда шуда нишинад, дигаре сарашро ба ягон чуқурӣ хаста, аз миёни поёнашро дунга карда, гӯё бо ҳамин худро аз хатар халос кардагӣ мешуморид. сеюме дар заминкан дуқат нишаста, бо ду дасташ гӯшашро маҳкам мекарду сар аз мобайни ду зону намебардошт. ин чӣ масхарабозӣ? Бо ҷаҳл садо баровард Осмухин, ки аз заминкану сангарҳо гузашта омада, вазъияти ҷузвитоми худро месанҷид. он ҷанговароне, ки аз тарс дар ҳар гуна вазъият менишастанд, аз ҷояшон ҷунбиданӣ бошанд ҳам, ваҳм онҳоро ба замин зер карда, аз ҷо ҷунбиданӣ намемонд. ҳоло шумо тоҷикписарон дар майдони ҷанг магар худро ҳамин хел намоиш доданӣ ҳастед, илова кард Сафар аз қафои Осмухин омада. аввало дадабой, ки аз онҳо дуртар тани худро дар камари сангари худ ҷафз карда менишаст, милтиқашро аз ҳандақ гирифта ҳушёр истод. гарчанд нишасти вай он қадар таънарасанда набошад ҳам, аз сухани Сафар мутаассир шуд. баъд аз дадабой ду-се ҷанговари дигар ҳам, ки дар як сангар бо ҳамдигар ҷафз шуда менишастанд, яке аз қафои дигаре аз ҷояшон ҷунбиданд. Мамараҷаб канӣ? Пурсид Сафар аз нозир. дар окопи чорум буд. ӯро аз он ҷо наёфтанд. боз хайру маъзурро насия карда шабона ба он тараф меҳмон нашуда бошад? Дадабой: ин корро ҳамон кас мекунад, ки ору номус надорад, ҷавоб дод нозир. Сафар ҳамдиҳаи худ Қурбонро барои кофтуков ба сангару заминканҳои дигар фиристод. худаш дар пеши Осмухин аз ҳиҷолат чӣ кор кардан ва чӣ гуфтанашро надониста хомӯш меистод.
аз ибтидои кор аҳвол ҳамин бошад, дертар чӣ мешавад? ҷавобан ба ин гапи Осмухин нозир бо оҳанги орият гуфт: рафиқ сержант, ба рафиқ лейтенант бигӯй, ки ин тарсу ваҳмҳо муваққатист. ду-се бор чашмонамон дида, гӯшҳоямон шунида одат кунад, ана баъд ҷангиданро аз мо бинанд. дар ҳамин дақиқа қурбон мана Мамараҷаб гӯён овоз баровард. Мамараҷаб ба як заминкани нимаш аз таркиши гулӯла фурӯ рафта, ки дар қафои заминкан буд, даромада кулула шуда хоб карда буд. Сафар ва Осмухин аз ин рафтори вай гоҳ асабонӣ, гоҳ заҳрханда мекарданд. Ҳай, бачамарди ҳисорӣ, таънаомез, гуфт Сафар ба Мамараҷаби рангпарида. охир худи командир гуфта буд, ки дар вақти тӯбпаронӣ ҳама бояд ба заминкану камари сангарҳо панаҳ шавад. Ба рафтори худ баҳона нишон доданӣ шуд Мамараҷаб. оё фаҳмидӣ аз кадом тараф тӯб паронида истодаанд? Пурсид Сафар. аз тарафи немисҳо. ин ҷавоби Мамараҷаб Сафарро бадтар ба хашм овард. Дадабой аз дур ин гуфтугӯйро шунида ба Сафар шунавонда гуфт: ҳар чиз заҳракаф нашудааст, ҳаминашам давлат, даҳбошӣ. Дадабой дар рӯзҳои охир Сафарро даҳбошӣ меномид. аз сухани Дадабой ҷанговарони гирду пеш хандиданд. Сафар ҳам оҳиста лаб ҷунбонида бо пурсиши Осмухин сухани ӯро тарҷума кард. Осмухин ҳам аввал як табассум карду, баъд ба Мамараҷаб нигоҳ карда гуфт: рост, агар ҳамаи зуру қудрати мардунагӣ ҳамин бошад, дар тӯбпаронии дуюм заҳра он тараф истад, дили ҷугараш ҳам мекафад. ин таънаю сарзанишҳо ба Мамараҷаб ва ба баъзе ҷанговароне, ки мисли ӯ иродаи худро асири тарсу ваҳм карда буданд, сахт таъсир карду аз рафтори шармандаовари худ хиҷолат кашиданд. аз мобайн боз як-ду соат гузашт ва ҳамин ки тӯбпаронӣ боз ба авҷи зиёд давом кард, бо сигнали муайян ротаи Осмухин дар зери ҳимояи таркиши гулӯлаҳои тӯбҳои худӣ ва ишғол кардани хуруҷгоҳи ҳамла аз он ҷо ҷунбиданд. аз отделенияи Сафар аз ҳама аввал худи Сафар, баъд Нозир, Дадабой ва боз дигарон гоҳ хазида, гоҳ кӯтоҳ-кӯтоҳ давидаю ҷаҳида пеш мерафтанд. Мамараҷаб ҳар замон ба замин дароз кашида паноҳгоҳ меҷусту боз тифоқо саросимавор сар бардошта, аз дигарон ҷудо шуда, қафомонии худро пай бурда, аз нав ба пеш медавид. дар ин маврид Нозири Камаровӣ, ки барои Мамараҷаб мутасаддӣ буд, ба ӯ мегуфт: аз қатор ки мондӣ, аз худат гила кун, баъд ба ту ҳеҷ кас ёрмандӣ намекунад. Мамараҷаб тез-тез нафас кашида нимғурма ҷавоб медод: аз Сталинобод сар карда омада истодаем, ҳеҷ не ки камтар дам гирем. шушамон ҳам ба даҳонам омад. шушат ба даҳон омада бошад ку ҳеҷ гап не, ҷонат ба лабат наояд, бача, гуфт Нозир ба Мамараҷаб. қариб ҳамаи рота аз хати мудофиавии худ ба сӯи мавқеи немисҳо 300-400 метр наздик омаданд. то мавқеи немисҳо 100-200 метр масофа монда буд, ки ҷанговарон бо фармон ба ҳамла тайёр истоданд. дар ин дақиқаҳо аскарҳои немис аз оташи тӯпу миномётҳои мо ба камари заминкану сангарҳои худ панаҳ шуда сар намебардоштанд. гулӯлаву минаҳо дар рӯ ба рӯи ҷанговарон яке аз паси дигаре таркида, чангу хоки мавқеи немисҳоро ба осмон мебардошт ва ҳатто оҳанпораи онҳо аз пешу чашми гӯш болои сари ҷанговарони мо шӯ парида мегузаштанд. пас аз якчанд дақиқаи ба хуруҷгоҳ расидани рота, оташи тӯбхона ба дарунтари мавқеи немисҳо гузаронида шуду баробари ҳамин аз қафо ба осмон мушак парид. ин ишора ба ҳамла буд. ҳамин ки аз паҳлӯи рота отделенияи сержант Сафар Одинаев якчанд ҷанговарони ҷангдидатарини полк ба ҳамла қомат рост карданд,
сафар ҳам аз ҷояш бархоста бо тамоми азму ирода ба пеш гӯён садо баровард. ҳанӯз ҷанговарони ӯ се-чор қадам пеш надавида, аз пеш якбора тирандозии ду-се пулемёт сар шуд. шояд аз ҷӯшу хуруши ғайёрӣ бошад, ки сафар ба ин тирандозии пулемёт эътибор надода, боз се-чор қадам монду баъд як ба қафо нигоҳ карда, худро якбора кунда бар ин ба замин партофт. ӯ кори даҳбоширо кард, бо алам гуфт дадабой нимхез шуда ва ҳамон дам баргашта ба замин часпид. Кӯ? Пурсид Нозир ва беихтиёр акнун сар бардоштанӣ буд, ки се-чор тир дар пеши чашмони ӯ чанги заминро ба ҳаво бардошта ва як тир рост теппаи кӯлоҳуди ӯро харошида гузошт. аз зарбаи ин тир кӯлоҳуди Нозир ба ақиби сараш афтод. ӯ ноумед каламро сурох кард, гӯён Нозири рангу қуташ паридагӣ беихтиёр ба сараш даст бурд. боз оташи пулемёт авҷ гирифт. Нозир дар ҳол аз безарар мондани худ як шодии беинтиҳои дохилӣ пайдо карда, ба се-чор қадам чаптар ба паси як хокдуда ғелид. ҳама дар ҳамин аҳвол садо набароварда аз ҷояшон наҷунбида мехобиданд. гарчанде ки аз қафо ду пулемёти рота кор мекард, вале оташи пулемёти немисҳо имкони сар бардоштан намедод. ҳамин тавр ҳамлаи якум барор нагирифт. ҷанговарони асмухин як қисмашон пештар, як қисмашон қафотар дароз кашида, на пеш мерафтанд ва на қафо мегаштанд. Мамараҷаб бошад, дар ҷои дарозкашидааш сарашро ба замин ҷафз карда, пичир-пичиркунон аз афташ кимчи дуою оятҳо мехонд. ин вазъияти тангро якбора болои ҳам тирхолукинии тупе, ки садои он аз қарибиҳои хуруҷгоҳ ба гӯш мерасид, сабук кард. баробари рӯбарӯ ба замин канҳои немисҳо афтода таркидани гулӯлаҳо, пулемёти душман ҳам дигар садо набароварда монд. тупи аз қафо оташфишонанда оташи худро ба паҳлӯи чапи гузаронда буд, ки аз қафотари ҷанговарони отделенияи сафар касе синаашро ба пеш дода, дар дасташ тӯфангча баланд садо бароварда медавид. рафиқон, ҳамватанон, барои ватан, барои халқамон ба пеш. аз паси ин даъвати ӯ аз чапу рост ва аз мобайн урраи ҷарангоси баланд шуда, майдоне ки аз ин якчанд дақиқа пештар дар он нишонаи касе дида намешуд, аз одам пур шуд. баъзеи онҳо рост, баъзеашон нимхез ба пеш медавиданд. вақте ки марди дар даст тӯфангча аз мобайни отделенияи сафар 7-8 қадам пештар рафт, якбора аз паҳлӯи чапи ӯ тоҷикписарон барои шарафу озодиямон ба пеш гӯён, сафар ҳам аз ҷояш ҷаҳида хеста ба пеш тохт. ногаҳон аз замин қомат рост кардани сафар, ки навакак ҷанговарон ӯро ҳалокшуда гумон карда буданд, шиддати ҳамлаи ҷузвитомро тез кард. муре ҳам ҳеҷ набошад, як немисро кушта мур охир, гӯён дадабой Мамараҷабро ба пеш тела медод, ки вай гоҳ ба қафои ҳамроҳи худ, гоҳ ба қафои Нозир панаҳ шуда медавид. онҳо ба мавқеи немисҳо нарасида, аз заминкан аскарони немис ҷаҳида мебаромаданд. ҷанги рӯбарӯ авҷ гирифт. сафар аз рӯи таълими осмухин немисҳои рӯбарӯ омадаро бо оташи автомати худ мехобонид. дадабой бошад, бо авҷ аз ҳама пештар рафта, ба ду немиси аз пеш баромада вохӯрд. вай бо сурати давидан рост ба синаи немиси якум найза халонда буд, ки немиси дуюм ба дадабой автомат рост кард. дадабой аз ҳавли ҷон як дасташро аз милтиқи худаш канда, бо чақонӣ мили автомати немиси дуюмро маҳкам дошта ба замин хам кард. немис бо тамоми қувва автоматро кашида гирифта, боз ба дадабой рост кард. дадабой ҳамон сония ду дасташро ҳам аз милтиқаш холӣ карду худашро чапағал дода,
ҷаҳида немисро маҳкам ба оғӯш гирифт. немис ҳарчанд гирд худа тир холӣ кунад ҳам, тирҳои ӯ ё ба замин ё ба ҳаво мепариданд. дар ҳамин вазъият дадабой бо тамоми қувва пои немисро аз замин канду бо зарбаи сахт сарнагун ба заминкан партофт ва дарҳол милтиқи худро ба даст гирифта ба сари немисе, ки мехост аз заминкан барояд, бо қундоқ зада ӯро нимҷон кард. баъд аз ҳамин дадабой ба гирду атрофи худ чашм давонда аз рафиқонаш касеро надид. ҷанг ба он сӯи заминкан гузашта буд. дадабой аз заминкан ҷаҳида ба ҳамон тараф давид. вай ба ин ҷо нарасида аз худаш 10-15 қадам дуртар Мамараҷабро дид. вай дар даст милтиқ тир андохта медавид ва аз паҳлӯи рости вай як немиси хунолуди корди дудама дар даст аз қафо ба Мамараҷаб ҳамла карданӣ мешуд. Мамараҷаб мурдӣ, ба паҳлӯяд нигоҳ кун, гӯён бо ҳаяҷон фарёд зад дадабой. то ба худ омадани Мамараҷаб немис ба вай ҷафт шуду аз гиребони ӯ маҳкам дошта дудамаи кордро аввал як ба ҳаво бардошт ва акнун ба паси гардани ӯ заданӣ буд, ки дар ин асно аз куҷои сафар ҳозир шуд. вай дасти немисро маҳкам дошта ҳамон замон сахт ба ақиб кашид. дасти немис ба қафо тоб хӯрда буд, ки корд аз дасташ афтод. аз ин фурсатро фоида бурда Мамараҷаб ба синаи ӯ найза халонид. немис ҷо ба ҷо ҷон дод. баъд Мамараҷаб корди дудамаи ӯро аз замин гирифта ба соқи мӯзааш халонду ба пеш давид. ҷанги рӯбарӯ то ними чаклакзор рафта буд, ки немисҳои дар пештар буда дигар ба зарбаи ногаҳонӣ тоб наоварда қафонокӣ мегурехтанд. ротаи Асмухин ва дигар ротаҳои ҳамсоя то охири чакалакзор мавқеи немисҳоро ишғол карда пеш рафтанд. ҳангоме ки отделенияи сафар заминкани охирини немисҳоро аз аскарҳои боқимонда тоза мекард, аз чап овози нозир шунида шуд. бо фармоиши сафар Мамараҷаб ба он су давид. вай 20-30 қадам давида буд, ки аз як заминкан немиси боз садои нозир баромад. Мамараҷаб давида ба он ҷо даромад. дар заминкани чоркунҷаи қариб як қади одам канда шуда, ки дар он ҷо немисҳо ҳамаи асбоби зиндагии худро партофта гурехта буданд, нозир ба болои сари кадом як кас дузону менишаст. сержант канӣ? Пурсид нозир. Чӣ гап? зуд сержант ё лейтенантро фарёд кунед. дар ин ҷо як солдати хунолуди мо хобидааст. Мамараҷаб баргашта рафтанӣ буд, ки ба заминкан лейтенант Осмухин, роҳбари сиёсии рота Ванюшин ва сержант Сафар Одинаев омаданд. Асмухин дар торикӣ чеҳраи аскари дар заминкан беҳаракат хобидаро дуруст дида натавонист. барорав бароред, гуфт Осмухин. нозир ва Мамараҷаб ҷанговарро бардошта ба роҳрав бароварданд. дар пеши чашми ҳозирон ҷавонмарде мехобид, ки сару либосаш лахт-лахт хунолуд, пой бараҳна буд ва чашмонашро нимпӯш карда ба зур менолид. дар пешонаи вай бо корд шакли ситораи панҷгӯша, дар ду рухсораш аломати зарб бурида шуда буд. Политурк ва Нюшин дарҳол ин ҷанговарро шинохту ба болои сари вай хам шуда номашро гирифт. Урозов, Урозов. Урозов пардаи чашмони нимроғашро ба зур ҷунбонида ба як ҳоли оби даҳонашро фурӯ бурду 2-3 бор нимғорма гап зад. немисҳо канӣ? немисро пеш кардем, Урозов. ҳамин ки роҳбари сиёсӣ ин суханро гуфт, Урозов як чашмашро калон кушода ҳаракати сар бардоштан карду, лекин дармонаш нарасида, баъд чашми нимроғашро ҳам пӯшида хомӯш монд. разведкачии мо буд. 2 рӯз шуд, ки аз супориши ҷангӣ баргашта наомад. фашистҳо албатта аз вай чизе рӯёнда натавониста, ӯро ҳамин хел шиканҷа карданд. худаш узбек, 2 орден ҳам дорад, гуфт
бо овози ғамгин ва нӯшин ва сараш телпакашро гирифт. дигарҳо низ сарлуд шуда якдам дар болои сари ҷасади беҷони ҷанговари шӯроӣ хомӯш рост истоданд. мамараҷаб аввалин бор аз ин фоҷиа кӣ будани душмани дар рӯ ба рӯ истодаро дар фикри худ тасаввур мекард. як гӯшаи дили ҳанӯз аз иғвоҳои миҳрбадал тозанашудаи вайро низ оташи ғазаб ва кинаю адоват нисбат ба гитлерчиён ба сӯзиш меовард. вақте ки вай барои ҷанговари ҳозиракак ҷондода нигоҳ мекард, гӯё аз лабҳои беҷони Урозов чунин садое ба гӯши ӯ мерасид: агар орияту номуси мардонагӣ дошта бошӣ, барои ҷони ҷавонам қасос гир, ҷанговар. пас аз он ки торикии аввали шаб ба чор тараф доман паҳн кард, ба мавқеи ротаи Осмухин фармондеҳи дивизия полковник Людников омад. фармондеҳи полк майёр Максимов низ ҳамроҳи ӯ буд. Осмухин онҳоро дар баромадгоҳи Чакалакзор дар пеши заминкани аскарӣ пешвоз гирифт. полковник дарҳол Осмухинро ба ҳамон заминкан таклиф карду аз ҳама аввал худаш ба он ҷо сар халонид. дар заминкан сержант Сафар Одинаев ва нозири Камаровӣ дар рӯшноии пилтасӯзе ки аз қуттии консерв сохта буданд, кадом як маҷаллаи кӯҳнаро аз назар мегузарониданд. полковник Людников аз паҳлӯи онҳо ба суфачаи заминкан нишаст. дигарҳо ҳам ба ҳамдигар ҷафз нишастанд. ҳамин тавр гуфт полковник ишорачӯби дар дасташ бударо аз миёни ду пояш ба замин зада ва гоҳ ба нозир, гоҳ ба Сафар чашм медӯхт. ҳамин тавр аввалин бор бӯи борудро ҳам шамидед. шамидем, рафиқ полковник, ҷавоб дод Сафар. чӣ хеле талх аст, а? боз пурсид полковник аз нозир. ба ҳар ҳол ширинӣ надорад, рафиқ полковник, гуфт нозир табассумкунон. полковник ҳам бо мамнунӣ хандида ба сухан давом кард. ширинии вай дар дигар чиз аст. ҳама ба полковник саволомез нигоҳ мекарданд. оё ҳис намекунед ки пас аз ин қадар талхии бӯи боруд муваффақияти ҷангии мо чӣ қадар ҳисси ширинӣ мебахшад? ин ҷавоби ӯ ба лабони ҳозирон низ табассуми мамнуният эҳдо кард ва ин табассум тасдиқи хулосаи полковник буд. хуш, майёр Максимов, аз рафиқони нав розӣ ҳастед? аз ҷону дил, рафиқ полковник. дар рӯи лоғари майёр хурсандӣ ҳувайдо буд. пас аз суҳбат полковник Людников, майёр Максимов, лейтенант Осмухин аз заминкан берун баромаданд. борон монда, абрҳои ғафси пора ба ҳар су титу пароканда мешуданд. аз байни абрпораҳо ситораҳо низ медурахшиданд. аз Чакалакзор бӯи баҳор, бӯи дарахтони нав мухчакушода, сабзаҳои аз қабати замин сарбардошта ба димоғ мерасид. полковник дар пеши заминкан якдам ба осмон нигоҳ карду рост истоду баъд чуқур нафас кашида гуфт: чӣ андоза табиати дилкушо! гӯё ки ситораҳо ҳам ба таҳсини ҷанги имрӯзаи мо ин қадар равшан медурахшанд. боби 13. саҳрои васеи Дон. офтоби саратон заминро оташвор метасфонд. на фақат одам, балки паррандаҳо низ аз гармии ҳаво беҳол шуданд. боди аз шимол вазанда ҳам ба рӯи одам ҳаври танур бар ин мерасид. ангори гандум ва ҷавдор қариб тамоми саҳроро фаро гирифтанд ва аз боди андак ба ҷунбиш омада мисли тилло барқ мезаданд. работу қурғонҳои хурду калон дар ҳар ҷои саҳрои васеъ ба назар мисли қалъаи посбонӣ менамуданд. ғайр аз он ки мобайни канори заминҳои корам
ду роҳи ҳамвори мошингард мегузашт. Дар ин рӯзҳо аз байни киштзорҳо низ боз дусе роҳи нави пиёдаву саворагард кушода шуда буд, ки яки он ба тарафи ҷануби шарқӣ, дигараш рост ба шарқ, сеюминаш ба самти шимоли шарқӣ нигоҳ карда мерафтанд. ҳам роҳҳои асосӣ ва ҳам роҳҳои нав кушодашудаи ин сарҳои зархези Дон дар ин солҳою моҳҳои наздик ин қадар серҳаракату серодам нашуда буд, чуноне ки дар ин рӯзҳои аввали фасли тобистони соли 1942 дида мешуд. Аз роҳҳои асосии васеъи ҳамвор пайи ҳамдигар автомошинаҳои чорчарха ва шашчархаи боркаш, ки ба ақибашон тӯб пайваст карда болои онро бо брезент пӯшонида буданд, мошинҳои сабукрави гуногун, гурӯҳ одамони яроқнок, аробаҳои чорчархаи пурбор ва ошхонаҳои сафарии аскарон аз шарқ ба ғарб ва аз ғарб ба шарқ ҳаракат мекарданд. аз дур як зал ғулғулаи тӯбпарониҳо ба гӯш расида, ин ғулғуларо гоҳо садои ғӯриши ҳавопаймоҳои дам ба ғарб ва дам ба шарқ парвозкунанда пахш мекард. ҳамаи ин манзара дар пеши чашмони Сафар Одинаев, ки баробари ҳамаи ҳайати шахсии дивизияи полковник Людников аламу азобҳои аз остонаҳои Ростов сар карда ақиб нишастанро мекашид, як намоён мешуданд ва дар дили вай низ мисли ҳамин роҳҳои нав, ки аз мобайни киштзорҳо кушода шудаанд, изи амиқ мегузоштанд. лейтенант Осмухин дар гарданаи теппаи гумбазшакл рост истода бо дурбин ба чор тараф нигоҳ мекарду, баъд ба рӯи харитаи топографие, ки дар болои планшетка паҳн карда шуда буд, ҳар гуна аломатҳо мегузошт. дар нишебии шарқии теппа ҷанговарони вай роҳравҳои баробари қадди одам ва барои пулемётҳо сангарҳою майдончаҳо месохтанд. тарафи шимолии роҳравҳо то ба деҳае, ки қариб дар 1 километри дурӣ намудор буд, тарафи ҷанубии вай аз роҳи мошингард гузашта ба даруни гандумзор морпеч шуда мерафт. Осмухин баъд аз ба харитаи маҳал кашида шудани хатти мудофиавии ротаи худ ҳамроҳи роҳбари сиёсии рота Ванюшин ва фармондаи взводҳо ба отделенияи Сафар омада, ба сангаркании ҷанговарони ӯ нигоҳ карда истоду баъд ба аскарбачаи нисбат ба дигарон сертараддуди камкор, ки ба обу арақ ғӯтида буду, муроҷиат кард. худи ангиштканҳо бар ин ба обу арақ ғӯтидаю, лекин замини кандагият як оршин ҳам намебарояд. ҷанговар ним белча хокро ба канор партофта, аввал ба лейтенант Осмухин, баъд ба замину девори роҳрав нигоҳ кард. то рафт ба замини заранг вохӯрда истодаем, рафиқ лейтенант, ана худатон бинед, гӯё ки дами белча ба санг хӯрда бошад. чаро аз они дигарони хел не? пурсид Осмухин ва ба сӯи дигар ҷанговаре, ки як қадди одам роҳрав канда буданд, ишора кард. рафиқ лейтенант, кошки ин ҷо марзи охирини мо мебуд. дар он сурат ба қадди як хона бошад ҳам чуқур мекофтам, гуфт Қурбон аз паҳлӯи Мамараҷаб истода ва бо ин ӯ мехост фаҳмад, ки оё боз қафогардӣ мешуда бошад ё не. дар майдони ҷанг кори аскар якдам ҳам истода монад, сангар канад худро паноҳ кардан аст, ҷавоб дод Осмухин. зарар надорад, барои мо имрӯз ин ҷо паноҳгоҳи муваққатӣ бошад, пагоҳ барои немисҳо гӯри торик мешавад. ба болои ҳамин гап Сафари сару либосаш хоколуд пайдо шуда ба Осмухин салом дод. Сафар, чӣ гапҳои тоза? пурсид Осмухин ба саломи вай алек гирифта. гапҳои тоза аз шумо, рафиқ лейтенант. гапҳои тоза ҳамин, ки боз ҷанг мекунем. ҷанг кунем боз беҳтар.
ҳа гуфта қафогардӣ ҳам ба дил зад. Рафиқ лейтенант, чӣ илоҷ? Кори мо фармони сардоронро иҷро кардан аст, рафиқ сержант. умед мекунем ки албатта ин рӯзҳо ҳам ба охир мерасанд. аз хона мактуб гирифтӣ? пурсид дар охир марди қадпасти тануманд ки дар паҳлӯи Осмухин меистод. Не, рафиқ политурк, худат мактуб навиштӣ? Пурсид Осмухин. Не, 15-20 рӯз мешавад ки нанавиштаам. чаро нанавиштӣ? Боз пурсид Осмухин. чӣ менависам, рафиқ лейтенант? одам шарм мекунад. аз деҳа бо тантана баромада рафта, ҳунари нишон медодагиатон магар фақат ақибнишинӣ шуд, нагӯянд? гӯён таънадиҳии ҳамватанонро шунидан намехоҳам, гуфт Сафар бо алам. Осмухин ва командири взвод, ки дар паҳлӯи ӯ буданд, аз ин гапи Сафар табассум карданд. Осмухин хандаомез ба вай гуфт: ту гумон мекунӣ, ки хафоравӣ танҳо ба ту вобаста аст? охир ман ҳам яктои ҳазорҳо мешавам, рафиқ лейтенант, ҷавоб дод Сафар. Осмухин ба симои дурушти Сафар нигоҳ карда, деҳаи ӯ, модари меҳмоннавози вай, маҳбубааш Зебӣ, Юнусбобо ва ҳамон занони ба трактори СТС шудгоршуда, инчунин Сталинград, зану духтарчаи худро ба пеши назараш овард ва баробари ҳамин аз дил мегузаронид. рост аст, то кай ва то куҷо қафо мегардем? наход ба ҳамин аҳвол то остонаи хонаи худ равем. Наташа магар мегӯяд, ки ҳа, ҷанговар, чӣ хел раво дидӣ, ки немис то ба сари оилаат зер карда ояд, бо тӯпу туфангҳояш мухчаи вонашудаи ниҳоли зиндагиамон, Нинаи 6-соларо пажмурда созад. дуруст аст, рафиқ Одинаев, якбора бо садои пуристироб гап зад Осмухин ва чашмонашро маънидорона ба самти шарқ духт. ин ба ҳар яки мо вобаста аст. ҳар кадомамон барои ин замине, ки моро хӯронида, пӯшонида ба воя расонидааст, ҷавобгар ҳастем. давоми сухани Осмухинро ғӯриши як гурӯҳ ҳавопаймоҳои бомбаандози мо, ки аз самти шимоли шарқӣ ба тарафи ҷануби ғарбии саҳрои Дон парвоз карда мегузашт, пахш кард. ҳама ба осмон нигоҳ карда баробар лочинони мо гӯён даст афшонданд. ана ба немисҳо хӯроки бегоҳӣ бурда истоданд, гуфт политурк Ванюшин кӯлоҳи хокистарангашро дар болои сараш афшонда. аз ҳамин хел меҳмондориҳо бисёр шуда истад, кор бад намешавад, гуфт Осмухин. давоми сухани политуркро гирифт. аз ҳоло орзу дорам, ки ҳамин ки ҷанг тамом шуд, барои гирифта омадани оилаам албатта бо ҳавопаймо хоҳам рафт. Осмухин дар ҳамин ҷои сухани политрук Сафарро ҷеғ зад, ки вай дар саҳнаи махсус пулемёт мешинонид. Сафар омад. лейтенант ба ӯ фармуд, ки дадабойро ба ин ҷо фиристад. дар байни инҳо Ёрматов ном як ҷанговар аст. вай аз ҳамон шаҳрест, ки оилаи шумо ба он ҷо кӯчонида шудааст. Сафар зуд дадабойро аз сари сангараш гирифта овард. дадабой, ту ленинободӣ ҳастӣ? ҳа, аз худи Ленинобод, рафиқ лейтенант, гуфт дадабой. дар он ҷо ягон хешу табор дорӣ? як тағо ва як амакам дар Ленинобод, хоҳару модарам дар Қурғонтепа дар колхоз кор мекунанд, рафиқ лейтенант, ҷавоб дод дадабой. ман аз зану бачаҳои роҳбари сиёсӣ ҳам ҳозир дар шаҳри ту меҳмон будаанд. бисёр кори хуб карданд. меҳмони кӣ? роҳбари сиёсӣ аз кисаи гимнастёркааш як лифофаи даҳқаткардашудае бароварду ба унвони дар поёни вай навишташуда чашм давонда бо овози баланд хонд: шаҳри Ленинобод, кӯчаи Сурх. ин аз ҳавлии мо як маҳалла боло, медонам. худи шаҳр бисёр гарм мегӯянд, пурсид роҳбари сиёсӣ. дадабой
ҳарчи таърифе ки дошт ба шаъни Ленинобод гуфта, чунон хулоса баровард, ки гӯё дар олам аз он ҷо беҳтар ҷойи зебо, дилнишин, сермева ва боғҳояш хушманзара нест. Зардулиаш бисёр мегӯянд, дар шаҳри мо касе ки як бор маззаи зардолуро чашад, дигар ба қанду ширинӣ нигоҳам намекунад. Рафиқ политрук, наход ҳамин қадар ширин бошад. Асал бар ин, Рафиқ политрук, мана як маззаашро бинед. Гӯён Дадабой ҳамон дам ба кисаи шалвораш даст андохту 5-6 дона қоқи қандақро ба рӯи кафаш бароварда ба политрук ва командири рота дароз кард. Осмухин ва Ванюшин ба ин рафтори Дадабой бо чашми ҳайрат нигоҳ карда, табассумомез аз дасти вай яктагӣ қоқ гирифтанд. «Ин коратон ширинкори сирк барин шуд», гуфт роҳбари сиёсӣ, чангу гирди қоқро бо нӯки ангуштонаш пок карда. «Чӣ, магар ягон халтаашро бардошта омадед?» пурсид Осмухин. «Рӯзи ба поезд баромадан модарам камтар савғо карда буд», ҷавоб дод Дадабой. «Энзе гӯед?» пурсид роҳбари сиёсӣ. «Ҳа, Рафиқ политрук, ҳар замон шумо бар ин рафиқонро меваи шаҳрамон гӯён зиёфат мекунам». «Раҳмат, хуш, ҳамин хел шаҳри хуб гӯед?» «Ҷаннат, Рафиқ политрук, агар не нагӯед, ман ба тағоям ва амакам менависам, оилаатонро ба боғамон гирифта мебаранд». «Раҳмат, монед онҳоро ташвиш надиҳед, дӯсти азиз». «Ҳеҷ ташвиш надорад, шамоли саҳроро хӯрда саёҳат мекунанд. Боғамон ҳам аз шаҳр чандон дур нест, 1-1.5 километр». «Ҳа, майлаш, чӣ бадӣ дорад?» Баръакс, амаку тағои Дадабой ҳам хурсанд ва ҷияни худро дидагӣ бар ин мешаванд. «Матвей Иванович», гуфт Осмухин таклифи Дадабойро тарафдорӣ карда. роҳбари сиёсӣ Ванюшин бо миннатдорӣ ташаккур изҳор кард. «Хуб, ташаккур, Рафиқ Ёрматов. Баъд боз гапзанон мекунем. Ман бегоҳӣ адреси занамро навишта медиҳам ва адреси шуморо ҳам навишта мегирам». «Майлаш, Рафиқ политрук, кадом вақте ки бошад, ман тайёр». Дадабой аз назди онҳо дур нашуда, Осмухин, Ванюшин ва фармондеҳони взводҳо, ки дар як тараф дар болои хоктуда ғун шуда менишастанд, қад-қади роҳрав ба тарафи деҳа рафтанд. албатта нисбат ба он марзе, ки ҳоло аз он ҷо садои тӯпу тӯфангҳо баланд мешуд, ин ҷо ақибгоҳи дури хати ҷабҳа ҳисоб мешуд. аммо аз ҳар эҳтимол холӣ набуд, ки пагоҳ ё пасфардо ин ҷо ҳам яке аз марзҳои пешхатии ҷабҳа хоҳад шуд. дар ин минтақаи мудофиавӣ ротаи Осмухин 2 рӯз боз истеҳком месохт. дар маҳалле, ки дарозиаш қариб 1500 метри мураббаъ буд, маҳалҳои такягоҳи взводҳо, маҳалли такягоҳи асосии рота, маҳалҳои қалбакӣ барои тӯпу миномётҳо, пулемётҳои дастгоҳӣ ва аслиҳаҳои танкзан, марзи оташфишонӣ ба вуҷуд оварда мешуд ва чор тарафи ин маҳалларо симхорҳо, майдонҳои минакоришуда дар самтҳои танкгузар, чуқуриҳои зидди танкӣ печонида мегирифтанд. дар ҳар ҷои аз майдончаҳои махсус тӯпи 45 милиметраи танкзан, миномётҳои 82 милиметрӣ ва пулемётҳои калибрашон калон мили худро рост ба ғарб ё ба ғарби ҷанубӣ ва ё ғарби шимолӣ нигаронида меистоданд, ки аз болои онҳо ва гирду пешашон турҳои ноаёнсозӣ кашида шуда буданд. аз ҳамаи маҳалли мудофиавии рота роҳраву заминканҳо ба якдигар омада пайваст мешуданд. взводе, ки отделенияи сафар ҳам дар ҳайати ҳамон буд, дар тарафи чапи маҳалли мудофиавӣ дар қарибии кӯча ҷойгир шуда буд. ин тараф тарафи хатарноки танкгузар ҳисоб мешуд. ин сафар ба ҷои хатарнок афтода мондема, мегуфт Мамараҷаб ба Сафар. дар ҷабҳа
ҷойи хатарноку бехатар нест ҷура. Ҳамааш ҳам майдони ҷанг, ҷавоб медод Сафар аз сангарканӣ даст накашида. Дадабой ба гап ҳамроҳ шуда мегуфт: агар фаҳмиданӣ бошӣ, дар ҳама ҷо марг аввал аз гиребони тарсончак меқабад. Мамад, ин қадар ту аз марг тарсончакӣ гап мезанӣ? Мамараҷаб аз сухани Дадабой оташин шуда ранҷида пурсид. Дар булои ҳамин гап аз ғарб як тӯда ҳавопаймоҳои Юнкерс ба шакли секунҷа парвоз карда омаданд. Овози баланди касе воздухгӯён хабар дод. Ҷанговарон дар ҷой-ҷояшон панаҳ шуданд. Юнкерсҳо он қадар баланд парвоз намекарданд. Ранги зардчатоби онҳо ва нишони монанди тортанак дар зери ҳарду боли онҳо кашидашударо чашми одам равшан медид. «Ӯ ҳаромӣ», гуфт Дадабой, «аэропланаш ҳам худаш бар ин бадафту нофаром астӣ».